созмони амнияту ҳамкории Аврупо мегӯяд дар соли 2016 ният дорад таваҷҷӯҳи худро ба масъалаҳои ҷилавгирӣ аз ифротишавии ҷомеаи Тоҷикистон дар пасманзари таҳдидҳои гурӯҳи давлати исломӣ, идоракунии марзҳо ва муҳоҷирати меҳнатӣ равона кунад. ин нукта имрӯз дар нишасти шаҳри Душанбе зимни натиҷагирӣ аз як соли фаъолияти созмони амнияту ҳамкории Аврупо садо дод ки дар кори он ҳамчунин мақомоти қудратӣ, ҳомиёни ҳуқуқи башар ва созмонҳои ҷамъиятӣ иштирок карданд. Маркус Мюллер, раҳбари созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Тоҷикистон, гуфт дар давоми ин муддат лоиҳаҳои ба масоили терроризм ва идоракунии марзҳо, кӯмак ба фаъолияти бозорҳои назди сарҳадӣ ва минтақаҳои озоди иқтисодӣ, ҳимоят аз ҳуқуқи башар ва рушди васоити ахбори умум амалӣ шудааст. масоили дигари мавриди таваҷҷӯҳи ин созмон марбут ба шиканҷа дар муассисаҳои ислоҳӣ ва ҷилавгирӣ аз хушунати хонаводагӣ будааст. дар поёни нишаст Шаҳлои Гулхоҷа, хабарнигори радиои Озодӣ дар Душанбе, ба Маркус Мюллер бо чанд савол муроҷиат кард. нишасте ки имрӯз доир шуд то куҷо метавонад барои таҳкими дурнамои ОБС бо Тоҷикистон мусоидат кунад ва кадом барномаҳоро дар бар мегирад барои соли 2016? Well, the importance of today's meeting is аҳамияти нишасти имрӯза дар он аст ки мо бо ҳамаи яъне ки ҳамкорони худ аз тарафи ҳукумат якҷоя менишинем ва авлавиятҳо барои соли 2016-ро муҳокима менамоем. ва албатта авлавиятҳое ки созмони мо дорад, албатта авлавиятҳои ҳукумати Тоҷикистон ҳам ҳастанд ва мо якҷоя ҳамаи ин авлавиятҳоро муҳокима намуда барои соли 2016 нақшагирӣ менамоем. албатта ҳамаи он барномаҳое ки мо соли 2015 аллакай татбиқ карда истодаем, мо соли 2016 ҳам татбиқ мекунем. вале ба се масъала мо махсусан таваҷҷӯҳи махсус барои соли 2016 зоҳир менамоем ки ин масъалаи идоранамоии сарҳадҳо аст, барои он ки мо ҳолати муташаннидӣ бо Афғонистон дорем ва масъалаи дуюм ин масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ аст, барои он ки мо дар Украина ки кризиси иқтисодӣ дорем, ин ба Тоҷикистон ҳам таъсир расонида истодааст. ва сеюм масъала ин масъалаи радикализатсия ё ифротгароӣ мебошад ки ки бо вазъият дар Сурия вобаста аст. ташаккур ба саволҳои радиои Озодӣ Маркус Мюллер, раҳбари намояндагии созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Тоҷикистон, посух дод.